ҷаримавӣ барои футболбозони дастаи Файсканд. Капитани дастаи меҳмонон Маҳмадалӣ Содиқов тӯбро ба ҷаримагоҳ ҳаво медиҳад ва беҳтарин фурсат буд дар ин вазъият, аммо ҳамларо Дорубҷон Эргашев хуб поён дода натавонист. Вазъи молиявӣ ҳам буд, вале имсол ин даста ҳунарнамоиро идома медиҳад. Дилшодҷон Баротов дар ҷаримагоҳи дастаи Эсхата, фурсати хуб барои Файсканд ва дарвозабони дастаи Эсхата се дафъа дӯстони Арҷманд ва бубинед ки чӣ гуна муқобили зарбаҳои бозингарони Файсканд. Ораш Акбарӣ партоби баланди ӯ ба ҷаримагоҳи дастаи Эсхата ва бозам ҳамла зарба зада шуд, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун гардид. Абдураҳмон Узоқов тӯбро ба канор ҳаво медиҳад. ҳамлаи дастаи Эсхата идома мекунад ва чӣ гуна фурсати муносиб барои бозингарони Эсхата. Саёд Зайндинов аз анҷоми вохӯрии дастаҳои Эсхата ва Файсканд дар нимаи аввал дарак медиҳад. ҳисоб кушода насшудааст бинандаҳои азизу Арҷманд ва хуб баъд аз чанд лаҳза, баъд аз чанд сония нимаи дуюм шурӯъ мешавад. ҳамин ҳам шурӯъ шуд ва шуморо бо ҳайати дастаҳо бори дигар ошно мекунем. Дигар ҳама бозингарони маҳаллӣ дар ин тим ҳунарнамоӣ мекунем. имконият барои Файсканд, фурсат буд ва дарвозабони дастаи Эсхата Алиҷон Дадобоев хеле хуб бозӣ мекунад. бинандаҳои азиз, хуб дар лига якум аслан дастаҳои зиёд ҳам ҳастанд ки дар лигаи олӣ бозӣ карданд. фурсат барои футболбозони дастаи Файсканд. Артур Боган зарбаи ӯ аз масофаи дур ва хеле ҳам олӣ зарба мезанад бозингари камерунии дастаи Файсканд, вале дарвозабон ҷон Сангинбоев. ҳамлаи навбати дастаи Эсхата, ирсоли тӯб бисёр ҳам хуб, фурсат барои Мубинҷон Муминов, зарба ва гол. ҳисоб кушода мешавад дӯстони Арҷманд аз сӯи футболбозони дастаи Эсхата ва Мубинҷон Муминов. ба назарам ҳолати офсайд набуд. Шоҳрухсангов ва Додо Бергашев муқобили ӯ истодагарӣ карда натавонистанд ва дарвозабон ҳам барои футболбозони дастаи Эсхата Маҳмадалӣ Содиқов ва Соиб Акимов тӯбро аз майдон зада берун мекунад ва ҳамин тавр бозии дастаҳои Эсхата ва Файсканд бо ҳисоби 1-0 ба анҷом мерасад. бо пирӯзии дастаи Эсхата гузориши мустақим мо аз варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд ба поён хоҳад расид. сеҳатманду пирӯз бошед.